як сокини деҳаи Сайф Раимафардии ноҳияи Фархор бо иттиҳоми салафигарӣ боздошт шудааст. Мақомот ин сокини Фархорро ҳудуди як моҳ қабл боздошт карда буданд. Наздикон ва ҳамдиҳаҳои Карим Абдуллоев мегӯянд, ки ӯ ҳеҷ робитае ба салафият надорад. Карим Абдуллоев дар миёнаҳои солҳои 80-уми қарни гузашта дар сафи нирӯҳои шӯравӣ алайҳи муҷоҳидини афғон ҷангидааст. Аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Фархор ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки алайҳи Карим Абдуллоеви 55 сола бо моддаи 307 прим 3 қисми 2 яъне ширкат дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва динӣ, ки фаъолияти онҳо манъ шудааст, парванда бозгардидааст. Дар сурати исботи иттиҳом Карим Абдуллоевро аз 3 то 5 соли зиндон интизор аст. Ҳамчунин ин моддаи кодекси ҷиноятӣ ҷарима ба андозаи аз 1000 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳоро пешбинӣ мекунад. Писари Карим Абдуллоев мегӯяд, ки дар миёнаҳои моҳи гузашта вакили маҳалла аз номи мақомот падарашро ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳия даъват кард ва ҳамин тавр ӯро боздошт намуда ба СИЗОи Кӯлоб интиқол доданд. Ба гуфтаи вай, падараш танҳо 4 рӯзи пеш ба шӯъбаи корҳои дохилии Фархор бозпас оварда шуд. Парвандаи Карим Абдуллоевро шӯъбаи корҳои дохилӣ тафтиш мекунад ва пас аз такмил шудани он ба додгоҳи ҳамин ноҳия ирсол хоҳад кард. Писари Карим Абдуллоев афзуд, ки ҳоло барои ҳимоят аз ҳуқуқҳои падараш вакили дифоъ гирифтанд. Ба гуфтаи сокинони маҳал, Карим Абдуллоев як деҳқон мебошад ва дар айни замон дар масҷиди деҳаашон муаззин будааст. ӯ 7 фарзанд дорад ва ҳудуди 2 соли қабл бинобар мушкилоти хонаводагӣ аз ҳамсараш ҷудо шуда буд. Авазхон Ғашев, имоми масҷиде, ки Карим Абдуллоев дар он ба ҳайси муаззин фаъолият мекард, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки дар деҳаи онҳо пайравони салафия вуҷуд надоранд. Вай гуфт, ки мақомоти амниятӣ 2 соли пеш низ Карим Абдуллоевро барои салафигарӣ даъват карда буданд, вале узвияташ дар ин гурӯҳ исбот нашуд. Ба гуфтаи имоми масҷид, пулис гуфтааст, ки Карим Абдуллоев бар асоси шикояти расида аз хонаводааш боздошт гардидааст. Аммо Шамигул Абдуллоева, ҳамсари пешини Абдуллоев, мегӯяд, ки ӯ алайҳи шавҳари собиқаш ба ҷое шикоят набурдааст. Мегӯяд, ки танҳо пас аз ҷудо шудан дар масъалаи манзил ба додгоҳ муроҷиат карда буд ва ҳаққи худро гирифт ва ҳоло ҳеҷ шикояте надорад. Аз сӯи дигар мегӯяд Шамигул Давлатова, агар аз ҷониби ӯ шикояте мешуд, пулис ҳатман барои пурсиш даъваташ мекард. Дар Тоҷикистон, ки солҳои охир бо ақидаҳои ифротӣ ва созмони мубаллиғи ин ақидаҳо назири Салафия, ҳизбу таҳрир ва дигарҳо муборизаи шадид эълон кардааст, садҳо нафар ба муҳлатҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд. Дар бархи ҳолатҳо маҳкумшудаҳо худро то охир бегуноҳ меноманд ва мегӯянд қурбони туҳмат шуданд. Ин гурӯҳи маҳкумшудаҳо мегӯянд, дар зиндагӣ ба ҷуз намозхониву риояи меъёрҳои зиндагии як мусулмони оддӣ кори дигаре накарданд, вале онҳоро мисли як тункаро ва шахси ифротӣ муҷозот намуданд.